Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh bardarom. Бисёр ба саволош дега дар комментария ҳолам мардумда нофаҳма чиқамудан накор чикор кан накор. Дар ҳамин видео дар ҳама саволотон ответ мегирем бародаро. Гап мезанем дар бораи сайти Agri. Дар Россия 5 сайт ҳаст ки бесплатно мардума аз тарафи СНГ аз тарафи Россия меёра Англия Европа корда таъмин мекунад. Agri Proforce UK.org Agri Practica инҷоз менависонам. Шумо метавонед дар ҳаминҷа нависонед. Ҳозир рашда UK.org вакансияш тамом шид. То моҳи 06/2022 вакансияш тамом шид. Agri ҳозир рашда ҳастай. Мардум бисёр дар ҳаминҷа записа доранд. Гап зада корда омадастанд. Чикор кардан дар кор барои Agri. Agri да якум справка несудимост. Загранпаспорт, внутренний паспорт, паспорт тоҷики одамое ки граждании тоҷикиам. Паспорти тоҷикӣ барои пур кардани анкета дар кор мешавад. Загранпаспорт катини справка несудимост. Ята сурати селфи охир 12 шагда загрузид мекунед ҳамҷа ба шакли PDF кара агар добавид кен бо хуб мешавад. Ман просто сурат гирифтам мондаги будам. Баъди ӯ чикор кардам дар кор. 12 шага мегзаред. Дар ҳамҷа виберите время на собеседование мега. Дар ҳамҷа мехе ждат мекунед шав рӯз. Мардум бисёр хоб нарафта айқафош мешаванд гирифтанд 240 одам қариб уже гузаштанд бародари худмон. Ам хали фаҳмидам ки 240 одам гузаштанд. Мегирен ҳамун рӯза соат ҳамун соата мегирен 20 минут где-то пеш аз ҳамун соат шумо телефон дастон қабида месинед ждат мекунед занги ҳамун одам. Операторои Agri да шумо занг мезананд, катитон гап мезананд. Саволо чӣ саволо мешавад? Се намуд савол мешавад. Якум савол айдурунии анкета савол метиҳанд. Меган наизуст гап зан меган инами электронни почтата чӣ номуш чиай гап мезанӣ. Меган анкета худ бикарӣ ҳо. Баъд меган мақсадат барои Англия рафтан чиай? Мега ки кор бизнес рафтаним. Меган бо савол метиҳанд ки саволои кунҷкор. Меган паспорти англисӣ мекунем метиҳем та меган чӣ хелай маъқул. Вай просто мефаҳмам ки мне найти чиай. Бародаро бисёр ҳо меган ҳо саг меғалтонанд. Меган баъди 6 моҳ чӣ кор мекунӣ та? Мега ки баъди 6 моҳ хона мебиём. Бо баъди 6 моҳ пас меям. Визаи мо 6 моҳае. Сезонови виза. И виза продлит кардан намеша. Ягон кор кардан намеша 6 моҳ кор мекунӣ мери. Агар ягон роҳуш боша, мақсад ягон зангирӣ ёки ҷошаёвӣ ё хонагирӣ мумкин продлит карда шавад. Одамое ки сум доранд. А так ин продлит намешавад. Намедонам продлит. Просто фаҳмидам ки продлит намешавад. Миёи хонат Тоҷикистон ёки Москва. Просто Англия буромадан дар кора. Баъди 6 моҳ бо дарогатон ҳуй мешавад тарафи Англия. Баъди 6 моҳ бо метавонед ки падават кунед. Баъди 6 моҳ дига шумо Екатеринбург намерен. Виза даводавош намед. Просто да шумо да электронни почтатон кос номер мебияд. Шумо дар ҳамун сайт загрузид мекунед печати ки кай буромадаген ай Англия ҳавай рӯй мекунедтон. Дар ҳамҷа да шумо кос номер мебияд. Ба ҳамун кос номер метавонед виза тайёр кунед. Баъди собеседование онлайн катитон видеовизов файрод мекунанд Екатеринбург. Шумо ҳамун рӯза забаранӣ роят мекунед фалон рӯз фалон соат бояд шумо дар Екатеринбург бошед. Мерен унҷа офис дорад. номи офис башня немец нависондагӣ. ҳамҷа улицаош адресаша метиҳанд худшон. Мерен дар унҷа дарс метиҳанд тона 2 соат. Мефаҳмонанд чӣ хеле виза пур кардан дар кор чиҳо гирифтан катитон бояд чиҳо гирен, чӣ хеле патинка гирен, чӣ хеле либос гирен. Ин кор бародаро меғалта ки дар дуруни замин меғалта ки дар дуруни цех. Барои дар ҳама вақт тайёр шуда омадан дар корай. Бисёр бародаро фикр мекунанд ки кор осонай. Бисёр бародаро нишон додаган ки корҳои осона нишон додаган. Миёянд дуруни поля кор мекунанд мегӯянд кор дига хелай видео кара мепартонанд ки мардум
این خیلی کار قینه. برای همین همونجا میرین یکترین بور میفهمونه که همه وقت تیار شویم. میگه کار در پولی هم میشه، در دورین سیخ هم میشه. در دورین پولی آدمایی که زمستون دارن بیان اینمی حوض میبیان کمتر بارونگری های بهارای لای میشه. در دورین پولی در دورین سیخ در نرمین توزه. در دورین پولی ما کار میکنیم، نیم ساعت وقت داریم برای عبید کردن یا نماز دمای نماز خونه نمازش میخونه. میتونین شما نیم ساعت 10 مینوتی 3 بار دم گیرین، یا که میتونین که 30 مینوت سراز دم گیرین کار کنین. در اینجا ما در ویگرد نه که ابیون کار کنیم. 8 ساعت کاری کاکتا کمای برای کاری ما، برایش که کاری ما ویگرد نه ابیون کار کنیم. ما در پوستیم در 8 ساعت باید 9 یاشی گل زنی. 9 یاشی گل 8 فونتی 72 فونت میشه، باید هم نرمش زنی. اگر ما در یک روز 15 یاشیک زنیم، نمو 6 یاشیک دیگه در پلینیتینی در هر روز دمو می نویسونم. برادرای هستن که در اینجا یکم ما زدیم، من 3 یاشیک زدم یکم روز، دیگه روز 5 تا، بعد 7 تا شد، بعد 8 تا، نه 13 تا زدم. مردم آز 17 18 تا زده ایستن. بچه ما رومینسای میگذارن سکورا. در اینجا همه زور کار میکنن. رومینسای برایش که 5 سال قریب کار میکنن در ایسو ساز کار میکنن. آدمایی که دهقانان، آدمایی که کوریان، بچهای کوری میتونن در اینجا سومی ساز کار کنن. سوپروایزر ما گفت که سالی گذشته آدمایی که همه اسینگه آمده بودن تا 200 فونت در روز کار کردن. گفت اکو اینگه پیامین ما پکش تو بچهای ما تا 130 به فکرم زدن، 140 فونت زیادش زدگه. اکو ولی یا ماهی کوریه دلیلش ممکن زنان 200 گفتگیشه بزنن در روز. های پولی مینوس میکنن، جای خواه مینوس میکنن، دیتا 22% پولا مینوس میکنن. برایش که جای خواه، نالوگ، برای پنسیونی فوند همش با میتونن که اتمینیت کنن همین نالوگا. همه کسی زایلین می نویسن، در شما نمر میتن، نمری فروتفول جابز بفکرم زن میزنن، گاب میزنن، میگن که نالوگی ما اتمینیت کن، دمون در کار نیست پنسیونی فوند شما نالوگا نمیگیرن، پروستا پولتون نمیتین. آدمایی که جای کار معقول نمیشه میتونن زایلین نویسن، هم گروپتون هم ای 10 کس بالا زایلین می نویسن. یگان کاری آسان آدمایی که بسیار باید زنکو کمتر قینای کاری ما با هستی کارای آسانه. اگر دام خالی کاری ما باری غلطین میتونین زایلین نویسن. اینا برادرای ما نمی گروپای ما 16 آدم زایلین نویسندن دیگه جورای میکنن شما دورین سیخ کار نشود. سومش گام میزنیم. سوم در کارتاتون میگذاره. سوم یگان خیلی فریب نیست. ما 2 بار اویلی گرفتم. ماهی اویلی که اول در 4.5 روز 25,000 گرفتم، در هفته دوم 30,000 گرفتم. در 5 روز 5.5 روز بود 30,000 گرفتم. این فقط ساعتی کاری، این ابیوم نبود، بونوس نبود، فقط ساعتی کاری مینیمالنی اویلی که شمقه. این هفته اویان اینا میگرفتگیم زیاده، ممکن شاید 45-50,000 شاید، برایش که بونوس 20 زدگیم. کار برای زنکو دام کار هست. برای آدمای اویلوی میبین کودک نمیشه آمده، با کودک آمده نمیشه. اینجا زن و شو میتونن آمده در هم زایلین می نویسنن. یا که شما وقتی که آمدین جای دور در یکم شیناستون در دیگه جا باشه، در طرف انگلیا یکم طرف دیگه باشه، شما میتونین زایلین نویسنن که شیناسی من در همجا ما پیرود کنین، همون طرف شما پیرود میکنن. نشد جنگ اینجا همه فهمن پروسه کانفلیکت، نمیگن کی بینواتی، هر تا ولد میکنن. اگر یا آدمی دوم نرسیده باشه، جنگ نشده باشه، آدم یکم ولد میکنن. اگر هر دوش جنگ شده باشن، هر دوش ولد میکنن. یکم خیلی بخشش نیسته. برایش که اینجا آدمی کاری در کره. بسیار آدم میگن که ای تاجیکو میرین شما هم انگلیه هم رسوا میکنین. این فکر شخصیتیه. این انگلیه روسیه نیست یکمش. این انگلیه و بشه خونناش دیگه خیلی. روسیه خیلی میدونم چه خیلی قانونوشه. اینجا در واپشه پسرینیکی نیسته، کیداد نیسته، همه چی دیگه خیلی نبیشم ارونی.
Бародаро и кор бесплатняй да ягон кас ягон сумнатен. Ҳар як одаме ки маълумот дора русиро гап зада метавона. Англиса одаме ки англиса метавонанд метавонем fruitful jobs ма оз менависонам инҷода. Fruitful jobs метавонем прамои нависонен ай ҳамҷа худш рост заявлентен биен ҳам тараф. Барчи ки главни дар ҳами кор да таъмин мекардаги да Англия fruitful jobs agri proforce на uk.work ин ҳамаш посредникан. Просто дар ай дига давлатҳо мебиёрам да fruitful jobs кор мекунам. Мода осонтар ҳамин агри осонтара барои омадан ин тараф. Барои бисёр знаменитӣ шидаги дар СНГ мардум бисёр мебарад. Бисёри мардум мегӯяд ки ака дама виза рӯй кун. Инҷа да ин хали калима неста ки виза рӯй кунӣ дар ягон кас ё ки приглашение рӯй кара мешавад. Приглашение рӯй мекунад ҳамон одаме ки гражданин бошад ё ки компания метавонад дар ӯ приглашение рӯй кунад. Ӯ ҳам костномеро гирифта метавонад виза тайёр кунад бияд. А так просто так ягон кас виза рӯй кара намешавад. Чӣ корҳо ҳастанд дар инҷа? Ҳастанд корҳое ки салат мекунӣ, сабзӣ мечинӣ, капустчинӣ, гулчинӣ, клубник, себ. Ҳамин корҳое ки деҳқоният қариб ҳамаш мешавад дар инҷа. Бо оли соҳаи навшай гӯштрезакунӣ ҳамин нашуд қасsobӣ ҳастанд. Бо мошин ҳайкунӣ бисёр ба нависонаган чӣ хеле праваи тоҷикӣ ҳам мешавад, праваи русӣ ҳам мешавад. Метавонед 6 моҳ дар ҳамин Англия метавонед ба праваи хитон кор кунед. Баъд ё ба англиска кардам мумкин. Чанд сум метиҳам барои водитело 2 соати зиёдӣ сумшон метиҳам барои одамое мебаранд ҷои кор меёранд. А так худшон ҳам меранд катишон кор мекунанд болои 2 соат дига суми зиёдӣ метиҳанд. Где-то дар як рӯз 1600 рубл мешавад, 1600 чанд рубл мешавад зиёдӣ барои мошини ҳайкара оварданд. бисёри одамон мошин ҳайкар наметавонанд барои чи ки ин правилаш чапанае и ба меғалтанд ҷое ки ҷои хобшон наздик дар ҷои коршон оида мошин наметиҳанд. Одаме ки ҷои коршон дурае, одамаи правадор агар ҳамҷода ғалтанд дар ҳавоя метиҳанд. бисёри мардум мегӯянд ки ин ранги лотоя типа ранги грин карта не ин вообще дига хелай ин ҳама чизо тах бошад. ай Англия адабрят кунанд дар ту костномер мебиёд мегузарӣ. Бародаро не толка Англия дига давлатҳоям ҳастанд. шумо метавонед на интернет вакансия кофта инам хали сайтҳое ки бесплатниянд шумо метавонед ёфта гапзанон кара равен. барои ҳамин ай қафо шавен. медонам Россия камош мондаги бисёри мардум дар оҷа азоб мекашанд, қадр надоранд мардуми мо дар усу. инҷа да шукри Аллоҳ камтарак қадр дорем. эмигрант қадр дорад. барои ҳамин метавонед ин тарафа биен кор кунед. ки дар видеои пештарам гуфтам забони англисӣ донистан ҳатмӣ нест, но забони англисӣ ёд гирем бародаро. барои чи ки магазин рафтан дар кор мешавад кати супервайзеро ё ки ягон англичана дарах мебинед ё ки дар байни Англия раҳ гум мекунед ягон тараф рафтанда. барои ҳамин англиса хонен ақаллан пурсидана ёд гирен магазин дар куҷо ё ки фалон адрес дар киҷо. ин калимаҳои заруриша ёд гирен дар худтон созайда. барои ки ман азоб кашидам. ман вақте намедонистам англиса бисёр вақт азоб мекашам. так забони русия донӣ басай. пеш аз омадан катитон гирен сутка ҳамон чойбарак, контейнер овқот барак гирен катитон либоси гарми баъд нагирен ҳаво камтар гарма дар исо. ҳамин кори тобистонам гирен мешавад. одаме ки дар поля кор мекунанд худшон метиҳанд даждавӣ мӯза метиҳанд. вот одаме ки дар цех кор мекунанд водам метиҳанд махсус либос аст барои риш, барои мӯи сар штоби нареза. ин чизор соза просто айтори либосон мепӯшенам чизоро. наски гирен чизое ки арзонан ҳамон чизо амусу гирен. баъд ин тараф мебин пур расход намекунед. магазина арзонаш дуромада катитон сковородка гирен
одамои караванои меғалтанд ки надора сковородка ёки дегча, одамое ки ош мекунен надора, барам катон гирен чизои тоҷикӣ чист ҳаму кӯставоқҳои чӯбӣ гирен барои қуртоб кардан. Аи омадан ҳама наметавон омада, барои ки аса 38,000 одам заявление додагай. Одамон бисёранд а вакансияи корӣ. Иншоаллоҳ рӯафтода нашавем. Баъди 6 моҳ пас мо мерем, шумо мебин, шумо мерен, дигарро мебиён. Барои ҳамин даст додан дар кор нест, шанса. Пакаш то ҳамаи фирмоҳо ҳастанд, метавонед омада кор кунед я зиндагии худтонро беҳбудӣ кунед. чаро пурсидаган ки дар ҷо ФМС ҳаст ё нест? ФМС вообще нест. Шумо метавонед ба ҳамин загран паспорти худтон тоҷикӣ дар ҳамҷо виза мезананд, метавонед ба ҳавай гарден тамоми Англия. ҳеҷ кас ғам наметия. бовар кунед то ҳозира ма ягон кас ғам надодай, ягон мен пешум наомадай. аз ин ҷиҳат бениҳоят хубай. Мардумаш нацист нестанд, бениҳоят мардуми хуб, муомилаи хуб доранд, катитон муомилаи соз мекунанд. хунавои хӯроквора инҷа камтарак болотараи назар ба Россия нархунавош, но ойликшам баландай. Бисёро мегӯянд нархуш қиматай, ҷои хов қиматай. ҷои хов нархуш қиматай, ойликшам қиматай. охи яхи караган ки штоби сафбадал кунанд, штоби вига набоша. одамое ки ғайладагиен агри, шумо метавонед гашта заявка тиҳен 2 бор 3 бор. яки худо медонад принимат мекунанд, барои ки бисёр бардору ҳамин 1 бор карда омадагиан, 2-3 бор заявка додагиан, баъд гузашта омадагиан. Но ман 1 бор кардам, 1 бор заявка додам, 1 рӯзи собеседование гирифтам. ҳама кормо худам кардам, виза пур кардан, анкетаи виза пур кардан, ҳамаша худам кардам. гап меравад нашуд анкетаи виза. шумо баъди Екатеринбург хона омадан, дар шумо костномер мебиям. костномера мегиред. дар ҳамҷо электронни поштатонда нависондагӣ чӣ хел анкетаи пур кардан дар кор. шумо медонед ҳамун силкаи ки рӯи карагиай gov.uk ба ҳамун сайт медурен, анкета пур мекунед барои виза. шумо метавонед одамое ки англиси намедонанд ба хром дурен, дар ҳамҷо нависондагие ки русский перевод, русский мешахе переводш мебарад русӣ. чӣ хел ки анкетаи агрия пур кардем, ба ҳамон хела анкета пур мекунед. охир да 300 чанд доллар месупорен, 25,000 рубл меша где-то. месупорен, скачат мекунен охирон саҳифаша. чиз скачат карагитона мерен, копия мекунен, дар уҷо номер мебурад, ҳамун копия карагитона мебарен визовый центр, кати паспортон метен. паспорт виза тайёр мешавад, где-то 1 ҳафта то 2 ҳафтае тайёр мешавад. дальнейши шумо дар ҳамин Екатеринбург равен биен, дар ҳамҷо дар группатон группа мекушандтона. дар ҳамн группа ҳар рӯз бачакҳои тоҷик дар ядгаришон ёрдам метиҳанд. урусҳо ҳастен кор дар ҳамҷо гап мезананд. ҳама ча мефаҳмед. нофаҳмоиш фақат ҳамин анкетаи пур кардан. анкетаи пур кардан вообще не сложне. одамое ки Русия медонанд ҳеҷ нест. бисёр одам метарсанд чӣ хел кунем, чӣ хел накунем. ман ҳозир дар шумо бо ин сайта мемонам, ин ҳамҷода agri-hr.com инами сайт официальный сайташ. дар ягон кас пул натен, посредникӣ накунен, прамои рост катиш кор кунен. ки виза мегирен, группада менависонанд. дар группае ки одамое ки виза гирифтаган шумо добавид мекунанд. мегӯянд ки фалон рӯз фалон соат бояд шумо дар аэропорти хитрой шавед. шумо ҳамон рӯз мегирен билета, 1 рӯз пешаш ё ки ҳамон рӯза худаш прамои рейс боша. кори кунен ки опоздат накунен, ки баъд дар ними раҳ мемонен. 2 та бардораи мо дар раҳ мондан, худшон такси ёфта рафтанд то ҷои хова. мебин аэропорт менависонен шуна. инсоне мегӯян ки мо омадем, ҳаматон якҷо ҷамъ мешен. баъд шуморо дар автобус мешунанд, мебиёранд дар ҷои хоб таъмин мекунанд. багажта шумо контракта подписация мекунед. баъди вай мебурен кор. бародар видео барои пур кардани анкета инами сайти май дурен YouTube каналда. дар ҳаминҷа ҳастай чӣ хел пур кардани анкета. одамое ки вообще ай гапи ман нафаҳмидем, барои ки ман на блогер нагош, просто видео карисем барои шумо. одамое ки намефаҳмем, просто сайти агри дурен. дар ҳамҷа
историёш мондаги чанд сум кор, чанд сум мегиран, чанд сум мемонад та дами 6 моҳ чанд сум тоза кор мекунӣ, ҳамаш нависондаги. Дуроин хонен контракт маъқул шуд, мамхари условия маъқул шуд. Хезем бием бародаро. Нашуд расходо чанд сум бо то ҳамҷа мебиям. Бародаро аста ки 6100 рубл катима омадагам расход кардагам. Ман где-то 90000 рубл расход кардагам. Да ин расходо чӣ мешавад? Ман билети туда обратно Екатеринбург гирифтагам. Барои виза 25000, визовый центр 3000, сай либос харидагам, мошинка, истисуд либоса, патинка, либосои корӣ бо 20000 рубли дига катим да дастам гирифтам. Барои да Англия дар кор мешавад. Овардам пули питани хурдем хай. Расид бо ина 50000 дига шудагӣ 50 фунти дига шуд, то есть всё короче 20000 рубля фунт кунем мерасад на ба 1000. Бахшиш зиёд ки бародаро ман то гап мезанам, ай дига тема сразу гап мезанам. Ман ҳозир дуромада комментария мехонам, ба ответ метавонам дар ҳар як комментарий. Барои ҳамин бахшиш зиёд барои видео зеб шуда нашуд. Савол омадаги ки Екатеринбург мерем дар ҳамҷа виза мекунем. Не бародаро, шумо Екатеринбург где-то 3 соат месем дар ҳамон офис, метавонен обратно биен ҳамон ҷое ки зиндагӣ мекунен виза кунен. Дар шаҳрҳои калони Россия виза кара мешавад. Москва да мешавад, фикрам Москва да мешавад аниқ, барош ки ман аз Москва гирифтам, баъд Санкт-Петербург, Ростов-на-Дону, намедонам чанд шаҳри дигаш да мешавад гирифта визара. Визовый центр да мегирен. Кадом шаҳре ки визовый центр дора, ай ҳамҷа метавонен гирифта. Барои ҳамин так что ай пеш худтон Екатеринбург наравен, шумо ҳеҷ каш дад намекунанд ауҷа. Вақте ки шумо қабул кардан, вақте шумо фарёд кардан, ба ҳам программа шуморо забронировать кардан время собеседования, ҳамон вақт шумо метавонед рафта. Ай пеш худтон наравен бародаро. Екатеринбург мерем бародаро, ягон сум да ягон кас наметавонед ауҷа. Шумо мерен дар баъди дарса гузаштан ҳамон фаҳмондадиҳӣ мекунанд. Баъди ӯ як тахтае шикофӣ дора, як параш чӯча дора. Чӯча як параш сурха, як параш кабутай. Шумо ҳавои чапана када пур мекунед сразу. Ами тахта и параш дора, и параш надора. Шумо аиси мегирен, да аиси пур мекунед. Что тез кадан дар кора ки успет кунен, чанд минут дора бод успет кунен ва месанҷан ки инте дасти кор мекуна. Гарчи ки клубникчини инода фақат даст кор мекуна, барои ҳамин месанҷан мегузаре. Иншааллоҳ я байни 3 соат пас ё 4 соат пас ё ки то ҳамон охирон рӯза да шумо подтверждение мегӯяд шумо қабул кардем, мегӯяд шуморо қабул кардем, мегӯяд шумо мехоҳед ки ба Англия равед. Подтверждение меҷихе, баъд пагаш ё пагаи дигаш. Ман 2 рӯз пасуш косномеро омад, баъд косномеро гирифтам, виза тайёр кардам. Ки пурсидагиам кор дар стройка. Ман кофтесам бародаро, иншааллоҳ ягон сайтиам хеле бесплатни ёфтам барои халқи тоҷик. Барош ки стройка дар иҷа нархаш ганда баланда. Ина мо 8 фунту 91 пенс бошад. Стройка 17-18 фунт ай соати корӣ. 1700-1800 рубл соати корӣ. Одаме ки специалистан нашуд плитка, нашуд ами кори ремонт, суми соз дора. Барои ҳамин иншааллоҳ ёвум бо рекомендовать мекунам ҳамон сайта. Шумо ҳам худтон метавонед ковен ёвен дига коро сварщики ё ки сантехники дар ҳамин коротон специалист бошен. Одамое ки диплом доранд, одамое ки правои трактористи доранд, метавонед ковен корбора приглашение роитон мекунанд. Шумо метавонед худтон самостоятельно виза кунед биен. Боқӣ дар амони худо бародаро. Ман намедонам дар чанд қа саволотон ответ додам. Ман ҳамин ай комментария хондастам, видео мекушам, ответ метиҳам, бо далш мерам. Ягон чиз дига нофаҳмо бошад, бо дар комментария нависонед, иншааллоҳ бо дар ҳаматон ответ метиҳам. Бисёр баъд саволо фақат гуфтагиам ки чӣ хебурем. Ин видео тамошо ки ба фикрам камтар мефаҳмӣ. Манам блогер нестам,
مقصد ویدیو پروسه میکنم، نمیدونم چه سر کردن در کار ویدیو، من مانتاژ نمیکنم، پروسه ویدیو میمونم شد. در پناه خدا گپ بسیار نمیکنیم. الله نگهبانتان. سلامت باشین.